Салом алейкум, бардоро. Сета телефони нав гирифта. Ин А54, бардоро, А54 состояниш пачкай. Redmi 13 S 256 ГБ, Redmi 13 256 ГБ, 1,5 ҳазор сомон. Ина Redmi Note 13 Pro Plus 512, оперативный 16 ҳай, 3900 сомон, ина, бардоро, 3900 сомон, неш 1,5 ҳазор, А54 2800 сом. Ина, бардоро, Қирғанда магазини акай Исмон ҳамиш хуба ки телефони кӯҳнатона мегирад, болош сум метен, телефони нав нав мегирен, мерен. Ина магазин акай Исмон Қирғанда ҳамиш зура, бозори Фаровон, дукони 121 дар, бардор, дукони бозори Фаровон, дукони 121. Набин, любой хе телефон овардагем: S23 Ultra, S22 Ultra, S24 Ultra, S22, Honor, Huawei, Redmi, Tecno, Jingo, Realme, любой хе телефона биёрем, болош метен, телефони нав бигирем, бирем. Бардор, ина марҳамат, лайкора бизанед, подписаться кунед. Чи телефони дар кори, набин, Қирған, бозори Фаровон, дукони 121. Марҳамат, бардор, лайкора бизанед, подписаться кунед. Ина, бардор, бин, марҳамат.